ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. Имрӯз 21 апрели соли 2024 мебошад ва ман ба шумо як навор таҳия карда мехоҳам пешниҳод кунам дар бораи шинондани алафи шоҳ алаф. ман дина ба шумо як навор пешниҳод кардаги будам дар бораи анами шоҳ алаф. дар бораи анами шоҳ алаф ин як стаканчикаш 20 сомонӣ будааст. дина нархашро намедонистам. ин шоҳ алаф чӣ хусусият доштааст? Ин ниҳоят бисёр мешавад. 10 сол умр доштааст. назар ба беда 8 маротиба зиёд алаф медодааст, назар ба ҷугорӣ 12 маротиба. ин дина чанд одам наворо дида гуфтан ина сӯзанак меган дар хонаи мо, дар қишлоқи мо ира мезанад, гона мехӯрад. ин сӯзанакам нест, теванам нест, ин ғумаям нест. Инами баргашам хе мекунед ку ҳамин сиёҳ алаф дастатонда гирифтагӣ чӣ хел сиёҳ алафи кӯҳистон чӣ хел мулоим. ин анам хел мулоимакай. як роҳат мекунед дастатон мегиред. ин ҳам қадар мулоима ки ба роҳат аст ки гов инро як ҷонҷон гуфта мехӯрад. ва инро чӣ хел мешинонем? ин аввал гап занам чӣ хубӣ доштааст. ин шоҳ алаф чӣ хел мешинонед? гап занам инро анамхел дар ҷӯя мекашеду дар дохили ҷӯя мешинонед. анамхел дидед хокпӯшон бихиношон анамхел дар дурин ҷӯя мешинонед. об равад. да вақти об додан ба дурин ҷӯяи шумо об меравад ва ин шоҳ алаф месабзад. инашам гурон хокошо рехта биё ҳамаша баробар мекунем ҷӯяро ки об нағзавад. инаша пӯшонако манам хел мешинонем. анавая буридан дар кор буд ҳеҷ гап не вай пусида меравад. ман ҳозир қайчина овардам. анавай зардро буридан дар кор буду ҳеҷ гап не вай мепусад меравад вай дар таги хок худаш. манам хел бо хок пӯшон шав. ана ин хел шоҳ алафро мешинонед. аку ман гӯям гап занам ба шумо чӣ хел мешинонед. ин шоҳ алафа ҷӯя мекашед. байни ин ҷӯя ва як ҷӯяи дигар кашед агар 1 метр ва байни ниҳолҳо 70 сантиметр. 70 сантиметр, 70 сантиметр, 70 сантиметр, 70 сантиметр ва 70 сантиметр. агар дар ин тарафаш бо як ҷӯя дига биёяд, агар байни ин ҷӯя ва вай ҷӯя 1 метр мешавад. дар 1 сол бисёр дар 2 сол ҳамин пур шуда меравад. барое ки шоҳ алаф аз бехи худаш бача буроварда зиёд шуда мерафтааст ва шумо бемалол аз бехаш канда бурда бо дигар заминоҳои худатон мешинонед. дар 1 сотиқи ҳамин 1400 дона мерафта. дар 1 сотиқаш 1 сотиқ замини ин бемалол 2-3 гова мебуровардай алаф қатӣ таъмин мекардай. аку ина ман чӣ хел шунидам барои боварӣ кардан 10 донаша оварда дар ҳавлии худмон шинодам ки ҳамина мо санҷида бинем. ҳамин шоҳ алафа санҷида бинем. ва 1 гектари ин 500 400 500 гуфтам 500 тонна алаф медодай. алафи хушсифат. ин бо доштай зоте ки барои гӯсфанд махсус гӯсфанд нағз мехӯрдай. ина агар орд кунед даравида хушк карда орд кунед, агар дар дохили камбикорми мурғ мерафтай, мурғам мехӯрдай. ин алафам бе камбиркорам мехӯрдай, камбиркор хатиам мехӯрдай. хуласи гап ки ина номаш шоҳ алаф. анами як стаканчики ин як донаи ҳамин 20 сомон. шумо агар 500 дона гирӣ, агар як қариб ним сотиқ мумкин 1-2-3 солда аз вай ба гумонам гектар мекунед. лекин агар шумо як бора зиёд гирӣ бо тезтар зиёд мекунед ва барои фурӯхтани алаф шумо монополист мешед. фикр кунед ки як пресси ёношка 30-35 сомон ва ҳозир арзон шуд. вақти зимистон 35 сомонда мехезад ва шумо 8 маротиба аз беда ки зиёд гирифте ина 20 сомонӣ 15 сомонӣ ҳам фурӯшӣ, агар ин таги пул мемонӣ. ина
هر کاری میکنه اول پولش حساب کن در کار که پولش چند میشه و فایدهش چند میشه و فروخته میتونه یا نه. این خوبی اون که این علف دوی میفروشه. علف چیه که نپوسا سکرت میزنه فروختن میگیره. انا ارزان که کرده همین دلخواه همین علفی که سکرت زده تیار کرده مالدارا میبیان، اما مالدارا پیش شما میبیان علف خری. انا همدیران عزیز این بود یک نوارچه از شو علف. حکن همینه ما نظارت میکنیم. همین سال میگن ما باید 2 مرتبه همینه درو کنیم. همینه که من میبینم 2 مرتبه من همیشه درو میکنم. یعنی با همینه من نوار کرده به شما نشان میتیم که شو علفش چخله. انا همدیران عزیز این نوار بود، نوار از شو علف. از شو علف. همدیران عزیز در پناه خدا باشه. کدامی در شو علف در کار باشه و من رقم تلفن ما میمونم مراجعت کنیم و برای شما دسترس میکنیم. یک دونه انا همین نشان دادیم که همین یک دونهش یک دونه همین 20 سومونی همین یک علفش. همین سال از همین بود 10-15 تا دیگه میگیره. سال آینده 30 تا میگرفته همین. برای که باید زیاد میشته و بقوت میشته. دیده مرحمت مراجعت کنید برای شو علف. در پناه خدا باشد. خدا نگهبان شما باشه.